дар бинои Кохи Суруш маросими ҷоизасупории беҳтарин варзишгари сол аз рӯи фарзияи аввалин ширкати миллии букмекерии Формула 55 баргузор гардид. дар ин чорабинӣ ба 10 тан аз варзишгари муваффақи кишвар ки соли гузашта натиҷаҳои арзандаи варзишӣ доштанд бо мукофотҳои пулӣ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. маросими ҷоизасупории беҳтарин варзишгари сол аз рӯи фарзияи ширкати Формула 55 ҳамасола баргузор мешавад. ин чорабинӣ давоми 13 соли охир бо ҷалби беҳтарин варзишгарон ва парчамбардорони кишвар роҳандозӣ гардида, ҳадафаш дастгирии соҳаи варзиш ва ҳавасмандии муаррифгарони миллат дар арсаи байналмилалӣ маънидод карда мешавад. дар маросими интихоби беҳтарин варзишгари соли 2023 роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулини аввалин ширкати миллии букмекерии Формула 55 ва кормандону намояндагони кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон иштироку суханронӣ намуданд. тавре таъкид рафт ҳамасола 10 варзишгари беҳтарин интихоб шуда, аз миёни онҳо яке варзишгари сол эълон карда мешавад. номзадҳои имсола барои интихоби беҳтарин варзишгари соли 2023 чемпиони ҷаҳон ва ғолиби як зумра мусобиқаҳои байналмилалӣ аз намуди теквондо ва кикбоксинг Нуруф Муминҷон, Акмал Қодиров дар миёни варзишгарони дорои имконияти ҷисмонияшон маҳдуд, Давлат Болтаев, Тимур Раҳимов, Беҳрӯз Хоҷазода, Миҷгона Самадова, Баҳодур Усмонов, дарвозабони мунтахаби футзали Тоҷикистон Фирӯз Бегмуродов ва Сомон Маҳмадбеков интихоб гардида буданд. ба ҳамаи номзадҳо маблағи пулӣ аз 5555 сомонӣ то 55000 сомонӣ тақдим карда шуд. барои беҳтарин натиҷаҳои берун аз кишвар ва мо имрӯз даъват карданд ва хушбахтона тӯли чанд сол мешавад ки Формула 55 барои мо дастгирӣ мекунанд ва моро рӯҳбаланд мекунанд ва дар соли 2024 соли олимпия аст ва мо ҷавонон варзишгарон ҳамавақт ҳаракат мекунем ки обрӯи миллатро дар бозиҳои олимпӣ баланд бардорем. мо омодагии хеле хуб дида истодаем баҳри иштирок кардан дар мусобиқаҳои Гранд Сламу, мусобиқаҳои осиёвию ҷаҳонӣ ва кӯшиш менамоем ки дар ин мусобиқаҳои пеш омада натиҷаҳои хуби варзиширо ба даст орем. дар ниҳоят беҳтарин варзишгари соли 2023 аз рӯи фарзияи Формула 55 дорандаи нишони тиллои 19-умин бозиҳои осиёӣ, барандаи нишони тиллои Гран-прии Душанбе ва Гран-прии Қазоқистон Сомон Маҳмадбеков варзишгари соли 2023 интихоб шуд, ки дар фазои тантанавӣ ба ин ҷудокори муваффақи кишвар маблағ дар ҳаҷми 55000 сомонӣ тақдим гардид.